дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон. сарвазирони тоҷикистон, қирғизистон ва ӯзбекистон мулоқот карданд. вазорати тандурустӣ мегӯяд метапневмовирус дар тоҷикистон сабт нашудааст. тоҷик эйр парвозҳо аз душанбе ба кӯлобу панҷакентро оғоз мекунад. пешгӯии агентии обу ҳавошиносон. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи солҳои рушди иқтисодӣ рақамӣ ва инноватсия эълон намудани солҳои 2025-2030. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 1 моҳ нақшаи чорабиниҳоро таҳия ва барои тасдиқ пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 8 январи соли 2025. ба гуфтаи Девони вазирони Қирғизистон Вохирӣ Қоҳирасулзода сарвазири Тоҷикистон, Одилбек Қосималиев раиси Девони вазирони Қирғизистон ва Абдулло Орипов сарвазири Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар нуқтаи пайванди марзҳои се кишвар баргузор гардид. дар ин нуқта марзҳои вилояти Суғди Тоҷикистон, вилояти Бодканди Қирғизистон ва вилояти Фарғонаи Ӯзбекистон пайваст мешаванд. гуфта мешавад, дар ин мулоқот созишномаҳое ки қаблан байни раиси ҷумҳурҳои се кишвар дар робита ба масъалаҳои марзӣ мувофиқа шуда буданд мавриди баррасӣ қарор хоҳад гирифт. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Азия Плюс хабар дода мегӯяд, дар кишвари мо вазъи санитарии эпидемиологӣ таҳти назорат қарор дорад. бемории нави илтиҳоби шуш бо номи метапневмовирус бори аввал чанде пеш дар Чин сабт шудааст. ба он асосан кӯдакони то 14 сола сироят меёбанд. нишонаҳои гирифторӣ ба ин вирус ба зуком ва шамолхӯрии роҳҳои нафас шабеҳ аст. расонаҳои ҷаҳонӣ менависанд, ки дар Чин нафарони зиёд ба он олуда беморхонаҳои кишварро пур карданд. эҳтимоли сироятёбии он ба шаҳрвандони кишварҳои дигар низ мавҷуд аст. аз миёни кишварҳои Осиёи марказӣ то ҳол масъулини ҷумҳурии Қазоқистон ва Ӯзбекистон тасдиқ карданд, ки гирифторӣ ба ин бемориро сабт карданд. дар ҷумҳурии Қазоқистон гуфтанд 30 ҳолати олудагӣ ба вирус сабт шудааст. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон омори мушаххасе гуфта намешавад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, хушбахтона дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин намуди вирус ба қайд гирифта нашудааст. хабар медиҳад Азия Плюс. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр аз кушодани хатсайрҳои ҳавоӣ миёни Душанбе Кӯлоб ва Душанбе Панҷакент хабар додааст. ба гуфти ширкати Тоҷик Эйр парвоз миёни Душанбе ва Кӯлоб ҳафтаи 3 маротиба рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе анҷом дода хоҳад шуд. парвози аввалин аз Душанбе ба Кӯлоб санаи 15 январи соли равон сурат мегирад. ба иттилои манбаъ нархи чиптаи ин масир 350 сомонӣ буда, вақти парвоз аз Душанбе ба Кӯлоб соати 9 саҳар ва аз Кӯлоб ба Душанбе 10 саҳар оғоз мегардад. гуфта мешавад, парвоз аз Душанбе ба Кӯлоб ва баръакс 30 дақиқа давом мекунад. ҳамчунин манбаъ илова менамояд, парвозҳо дар хатсайри Душанбе Панҷакент Душанбе ҳафтаи 3 бор рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе сурат мегирад. аввалин парвоз аз Душанбе ба Панҷакент санаи 14 январ дар назар аст. арзиши чиптаи ин масир 400 сомонӣ гуфта мешавад. вақти парвоз аз Душанбе ба Панҷакент соати 9 саҳар ва аз Панҷакент ба Душанбе соати 10:30 дақиқа маълум шудааст. парвоз 40-45 дақиқаро дар бар мегирад. ширкати Тоҷик Эйр гуфтааст, ки барои фармоиши чипта шаҳрвандон метавонанд ба суроғаи ширкати ҳавопаймоӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Мирзо Мастонгулов 32-1 муроҷиат кунанд ва ё ба рақамҳои телефонӣ 11 00 0012 занг зананд. фурӯши чиптаҳо аз санаи 8 январ оғоз шудааст. طبق معلومات پیشکی агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон то охири ҳафтаи равон дар ҷумҳурии ҳавои нисбатан гарм боқӣ мемонад. барфу борон ва ҳарорати аз сифр боло метавонад боиси лағзиши тарма ва резиши сангу рек дар роҳҳои кӯҳию назди кӯҳӣ шавад. фаромадани туман дар субҳҳо низ аз эҳтимол дур нест, хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон.
кумита ба хотири пешгирӣ аз садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳо ронандагонро огоҳ мекунад ки то ҳадди имкон эҳтиёткор бошанд, қоидаҳои ҳаракатро риоя кунанд, суръати ҳаракатро боло набаранд ва фосилаи байни мошинҳоро қатъӣ риоя намоянд. пеш аз сафар омодагии мошинҳо бояд санҷида шуда, чархҳои тобистона ба зимистона иваз карда шавад. ронандагон бояд дар мошин қуттии доруҳои заруриро дошта бошанд. бе телефонҳои мобилӣ омода ба сафар баромадан мумкин нест. сокинони навоҳии кӯҳию назди кӯҳӣ дар чунин рӯзҳо зимни чорвочаронӣ, ғунучини ҳезум, шикор ва моҳидорӣ бояд эҳтиёт бошанд. дар гарм кардани хонаҳо низ бояд аз эҳтиёт кор гирифт. истифода аз печҳои дасти сохти барқӣ хатар дорад. ҳангоми истифода бурдани ангишт дар бухориҳо бояд қоидаҳои бехатарӣ пурра риоя карда шаванд. хабар медиҳад Амид Ховар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.